салом алейкум дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар шоҳроҳи бохтар, кушониён ва вахш қарор дорем ва айни ҳол бошад мо дар даромадгоҳи ноҳияи кушониён қарор дорем ва соат ба вақти маҳаллӣ 22:45 дақиқа ва бояд гуфт ки дар воқеъ сайр кардан дар шабонгаҳ дар ин вақту соат дар ин хел чароғонкунӣ як ҳаловати дигар дорад ва мо чун ба ноҳияи вахш раҳсипор гашта истодаем, аз зебогии ноҳияи кушониён низ дидан кардем ва хостем барои шумо як маводе таҳия созем. Мо тасмим гирифтем ки пеш аз оне ки инро пахш кунем ва ба шумо мегӯем ки шумо ба ин канали мо подписатсия кунед ва он зангулачаро пахш кунед, то ки минбаъда дигар мо сюжетое ки омода мекунем шумо низ тамошо карда тавонед. Ва бояд гуфт ки баъд аз ин нашр мо тасмим дорем ки як сюжаи бисёр ҳам олӣ барои шумо пешниҳод созем ва чуне ки айни ҳол мо тамошо карда истодаем, воқеан ҳам симои ноҳияи кушониён низ хеле ба кулли тағйир ёфтааст. Воқеан ҳам Тоҷикистони мо бисёр як ватани биҳиштосо аст ва шоири ширинсухан, ровии зиндаёд шодравон Шарифи Мисаизод чунин гуфта буд ки Тоҷикистон ман ба ҳар як пораи нонат қаноат мекунам, рӯи хорои аламҳоят иморат мекунам. Эй ватан, эй ҳадияи беминнати яздони пок, ман ба домони намозият ибодат мекунам. Воқеан ҳам Тоҷикистон як ватани биҳиштосову тинҷу ором аст ва маз ба ҳама он бародароне ки ин лаҳза канали моро тамошо доранд, ба ҳар як шумо пеш аз ҳама саломатии хонаи обод ва сарбаландиро таманно мекунем. дӯстони азиз, шумо бо мо бошед. Ин лавҳа, ин навори хуби ки мо барои шумо таҳия кардаем якҷо тамошо мекунем. дӯстон, бо мо бошед.